чхеле ки медонен аз рӯзи сиҳум нафарое ки ба Россия коркунӣ медироянд ҳами чизора ҷамъ мекунем. Баҳромшон нависонда. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонавобод ҳастен. Дар видео лайк гузорен, бо диққат тамошо кунен. Видеои даркорӣ барои шумо аст. Аз рӯи комментарияҳо як саволи интересне. Бародарое ки дар Москва қарор доранд, стоматологи тоҷик дар кортон бошанд, номерош мебирояд, занг бизанен дар ами тамоми ҷои Москва. Ма боварӣ дорам ки ҳамхели одам бо нархи арзон кор намекунад. Дандондар бошед ё пломба дар кор бошад, зангш занед. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо чхеле ки гуфтем дар комментария як нафар нависонда буд, оё дар границарам руайдӣ мепирсанд ё ки не, дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. чхеле ки медонед аз рӯзи сиҳум нафарое ки ба Россия коркунӣ медироянд, мигратсиони картаи работа мегиранд, бояд ки руайдӣ дошта бошанд, яъне регистратсия карда бошанд дар руайдӣ ва QR-код дошта бошанд. Мисол нафарҳое ки бо самолёт мераванд ба фурудгоҳҳои Федератсияи Русия, регистратсия дар госуслуги ҳатмия ва QR-код мепирсанд. Ва дар граница низ ҳамчунин мебошад. Ҳам ба самолёт ки рафтӣ ту граница мегзарӣ, яъне ки таможни мегзарӣ, аллакай вориди дигар давлат мешавӣ. Ва бар заминам бо роҳи заминирам ки гузаштен, шумо сарҳад мегзаред, вориди дигар давлат мешавед. Ва Федератсияи Русия дар ин бора гуфтагие ки ҳар касе ки вориди Россия мешавад, аз рӯзи сиҳум новобаста аз сарҳад ё ки роҳи заминӣ ё ки роҳи ҳавоӣ бояд ки дар госуслуги мақсад регистратсия кардагӣ бошад ва QR-код дошта бошад. Мисол вақти даромадан ӯ чиз пурсон карда мешавад. Ва дар инҷа гуфта мешавад ки нафарои дар Россиянд, ин нафаро бояд чӣ кор кунанд, госуслуги бикунанд ё ки накунанд. Дар ин борарам як видеои алоҳида мекунем, камтарак информатсияи аниқ ҷамъ кунем. Худо хоҳад баъд пешкаши шумо мегардонем, интизор бошед ҳаматон. Ибад информатсияи каме ҳам боша, агар ки барои шумо фоидаовар буд, ба дигарорам равон кунем. Комментарияҳотонро камтар хонда ва саволотон ҷавоб мегардонем. Ягон нафари шумо мақсад бихоҳем границаи Қазоқистон пересикат кунем, номерое ки мебирояд, ин одамо границаи Қазоқистон мебаранд, мошинои комфортни ва ба дили пир шофёрои бо таҷриба. Зангшон занед. Як нафар нависонда: салом акаи Сорбон. Яка писар чӣ кор кунад? Аз давлат ба хизмат озод мешавад. Яка писар ҳуҷҷатҳои заруриро ҷамъ карда меравад, ба военкомати ноҳия муроҷиат мекунад. ҳуҷҷатҳои зарурӣ, справка аз ҷои зист, паспорти падару модар, паспорти худ. ҳамин чизора ҷамъ мекунед. Баҳромшон нависонда: салом акаи Сорбон. Дар фурудгоҳҳо ҳозир рейдо чӣ хел бошанд? Рейдо ба мисли пештаранд. Дар фурудгоҳҳои Россия дар назар дошта бошӣ, чхеле ки пештар буд, ҳамун хел ҳастед. Дополнительни проверкаи телефон, паспорт, дигар чизҳо. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. Ман як фарзандам. Агар ки хизмат бурам, худам фарзанд дорам якта. Дигар фарзандам ба дунё биёяд. Мара аз даъват ба хизмат озод мекунанд ё ин ки не? Ти як фарзанд бошӣ, аввалаш ки тира ба хизмат намебаранд. Яка писарҳо аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Ҷувоншоҳ нависонда: салом акаи Сорбон. ҳамин хизмати семоҳара нафаҳмонди дигар. Чӣ шид? Хизмати семоҳара 2 бор 3 бор видео кардем. хиёл мекунам одами ба фаҳмда баса, ҳами як бор фаҳмондам. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. ҳозир дар Россия қарор доштагиҳо чӣ кор мекунанд? Руайдӣ дар корай ё ки не? Мо дар ин бора гуфтем ки видео мекунем ва мефаҳмонем. шумо интизор бошед. худо хоҳад ҳамаш пурратар мебирояд. дар уҷа камтар информатсияҳои навтар ҷамъ кунем. зинда ва сарбаланд бошем. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. саволотонро бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.